салом алейкум ба аҳли мардуми Тоҷикистон. Ҳама шумо бо фарорасии моҳи шарифи Рамазон табрик мегӯм. Ҳамин чӣ нияте дорен дар дилотон ҳамаш ҷомаи амал пӯша. Як чанд рӯз пеш ман рости гап группада навистагӣ будум ки як видеоканал шуданем нашод тоҷикои Америка омадагӣ. Масалан ман 3 сол шуд 3.5 сол шуд Америка даем. Чихе қиниё кардем, ман турист омадагим. Чихе кадом қиниё кардем, чихе документ кардем, чихе тестар права гирифтем. Ҳамаи ҳамин чизҳои ман шумо да оста насиб бошад мефаҳмонам. Аввал мегӯм тоҷикӣ, аввал мегӯм 100% тоҷикӣ гап задан наметонам, метонаму кӯчагӣ адабӣ гӯям агар наметонам. Аммо баъзе вақт русиям дабавка мегӯям, баъзе вақт тоҷикӣ. Ҳамин ҳисоб бахшиш. Озимон бачаҳо кати ай ифтор биромадем. Ай ифтор мегӯм ай як маърака, як бародари тоҷик прогулка кардем. Маҷбури хонаш рафтем воқеӣ. Мен номаш Юсуф трак ҳай мекуна якамон стои телефон. Авайда ягон фикр, ягон ақида, ягон чӣ дошта бошен, марҳамат, любое время гап занен. Хондум ма бисёр дуруға мега бовариш нагне. Комментариётона хондум. Видеоам 15-20 минута меша. Ҳар ҳафта ёки ҳар 2 ҳафтада як бор ман нашр мекунам ютубда. Ҳозирда ютуб канал нак шудам. Видео редактор ёфтем як бачак ай Мексика, як испаноговорящий бачак. Ҳозирам бачак мо рости гап задем, договор кардем. Агар гапомон туғри гирад, баъд уже видеомон насиб бошад профессионални чётки мешан. Номш Фарҳод. Ҳозир мо рости гап тарафи Бруклин Бриҷ, ҳамин мости Бруклин е. Ҳамто нишон метум тона коротка. Инҷа Манхэттен. Бруклин Бриҷ, Манхэттен Бриҷ. Ҳавайда бародаро, то боздид, саломат бошед. Боз як бор дига моҳи шарифи Рамазон Ид муборак бошад.